дар фасли тобистон баҳор ва дар тирамоҳ ҳам ба Искандаркӯл сафар кардаем. ин навбат мехоҳем дар фасли зимистон бибинем ки табиат он ҷо чӣ гуна аст. шояд ба мушкил ҳам дучор шавем, вале умедворем сафарамон хубу хотирмон сипарӣ хоҳад шуд. салом. шумо ҳам бо мо бимонед ва бибинед ки мо чиро мебинем. баъди гузаштан аз болои дарёи Фон ва шаҳраки Зарафшон аллакай мӯъҷизаҳои табиат мушоҳида мегарданд. бо ворид шудан ба дара ки тавассути он оби Искандаркӯл ҷорӣ шуда ба Фондарё ва дар ниҳоят ба дарёи Зарафшон рафта мерасад, роҳи каме хароб пеш омад, вале бо каме тай намудан боз роҳ ҳамвору суфта гардид. ҳамин тариқ ба деҳаи ҳайронбед расидем. дар давраи гармӣ ва сабзу хуррамии табиат инҷо омадему бо дидани зебоиҳои мавзеъ мафтун ҳам гашта будем, вале дар зимистон ҳам зебоии дигарро мушоҳида кардем. ҳисси кунҷковӣ боло рафту хостем бифаҳмем ки чаро ин деҳа ҳайронбед номгузорӣ шудааст. аз гуфтаҳои мардуме ки аз мо пеш зиндагӣ кард омадагӣ ҳамоно ҳамин ҳаминҷо мобам якти беди калон буд. ҳамин қайрғор расту як беди калон будиги як шохаш буди қишлоқ рафти якташ об мушиди тамоми одам омда ҳайрон монда ба ҳайронбед ном карди. яъне ки одамо дида ҳайрон шуданд ки ин чӣ хел шуд аст, ҳамин ки бед ихел мешавад. барои ҳамин деҳа ҳайронбед ном ҳайронбед мондагӣ. лекин қадимаш ғаниш буд. номи қадимаш ғаниш. номи қадимаш ғаниш буд. пас аз вай беде ки дидем баъд ҳайронбед гуфта ҳайрон мондем. ҳоло он беде ки гӯё одамон бо диданаш ҳайрон мешуданд вуҷуд надорад. яъне бедро бо назардошти хушкидан буридаанду дар ҷояш майдончаи варзишӣ бунёд кардаанд. мегӯянд мардуми деҳа алалхусус мӯйсафедон зери сояи беди номбурда ҷамъ шуда суҳбатҳо меоростаанд. ҳоло бошад ҷои беди ҳайратангезро сада гирифтааст. бале, садае ки беш аз 200 сола аст. садам қариб зиёда 200 сол пештар гӯё ки мегуфтанд ки ҳамихел омадагӣ. ин ҷое ки мо истодем ба фикрам як ҷои суҳбатгоҳи албатта ҷои суҳбатгоҳ ҷои шинаки ман мӯйсафедо ман зимистон мешинам ҷои суҳбат мекунанд. чӣ қадар аҳолӣ дар ҳамин деҳа зиндагӣ мекунанд? акун аҳолӣ мо ҳамаги 143 хоҷагӣ ҳамиҷа бу акун 864 аҳолӣ дорад. ҳамин тариқ роҳамонро идома додему аз як деҳа ба деҳаи дигар ворид гардида шоҳиди мавҷуд будани инфрасохтори хизматрасонии сарироҳӣ шудем. дар дараи Искандаркӯли мо 6 деҳа мавҷуд аст ки якум деҳа деҳаи ҳайронбед, баъд аз он махшеват, баъд аз махшеват деҳаи тӯда, дижик, нарват ва саратоқ мебошад ки дар умум 8000 аҳолӣ, зиёда аз 8000 аҳолӣ зиндагӣ мекунанд. дар ҳамин минтақа 42 меҳмонхонаҳо мавҷуд аст ки барои қабули сайёҳон ва гусели онҳо кор ва фаъолият мекунанд. асосан дар мана деҳаи ҳайронбед, дижик, худи атрофи кӯли Искандаркӯл ва пас аз он дар деҳаи саратоқ меҳмонхонаҳо вуҷуд доранд ва хизматрасонӣ мекунанд. ғайр аз ин чойхона мавҷуд аст. то наздик шудан ба Кӯталӣ ба ҳеҷ мушкиле дучор нашудем ва роҳи ҳамвору суфта аз он далолат медиҳад ки пайваста мавриди нигоҳубин қарор дорад.
агарчи беди ҳайратангези деҳаи ҳайронбедро надидем, вале бо наздик шудан ба Искандаркул ҳолатҳои дигареро дидем, ки воқеан ҳайратангез. аз ҷумла шаршараи яхбаста. инҷо шаршара аст ва аз каме болотар, яъне аз дили санг сарчашма мегирад. тавре мебинед, ин шаршара пурра ях баста аст ва сокинони маҳаллӣ мегӯянд ҳамин гуна яхбандӣ аз моҳи ноябр оғоз мешавад ва то моҳи март идома меёбад. яъне дар моҳи март шаршара боз ҳолати худро барқарор менамояд. ваҳ, чӣ қадар диққатҷалбкунанда! ҳамсафаронамон, аз ҷумла ронандаи мо ҳеҷ намехост аз назди ин мӯъҷизаи табиӣ дур шавад, вале роҳбарат гуфт, ки дар идомаи роҳ ҳодисаҳои табиӣ аз ин ҳам ҷолибтар моро интизор аст. воқеан ҳам дуруст, бо каме боло рафтан ё расидан баробар ба мавзеи ғазза дигарбора мошин боз истоду диққати моро шафати чапи роҳ ба худ ҷалб кард. аз нақлиёт поён шудем. ҳарчанд болотар меравем, ҳамон қадар ҳаво ҳам сардтар шудан мегирад. аз ин рӯ моро зарур аст ба сарамон кулоҳ монем. инҷо мавзеи ғазза будааст. агар дар аксар минтақаҳои мамлакат яххоб дар боғҳо бо меҳнати зиёд таъмин карда шавад, инҷо амали мазкур табиӣ ба вуҷуд омадааст. ях аст. мо яъне дар болои ях қарор дорем. боғ аст инҷо. ин боғи навниҳоли дарахтони мевадиҳанда мебошад. бубинед, боғро пурра ях фаро гирифтааст. шояд ин ҳолат ба навниҳолон зарар оварад. баъди фарорасидани давраи гармӣ муайян мегардад. масъулони ҷамоати деҳоти фондарё мегӯянд, дар мавзеи мазкур чунин яхбандӣ ҳамасола ба вуҷуд меояд, вале боғро соли гузашта бунёд карданду ҳанӯз тобоварии ниҳолҳо дар чунин ҳолат муайян нест. умед мебандем, ки яхи доманадор ба навниҳолакон осеб нарасонад. бо тамошои гуногунии биологии минтақа ба Искандаркули доманадору овозадор наздик шудем. ана тамошобинони иззатманд, мо ба Искандаркул расидем. инҷо воқеан табиат зебо, афсонавӣ зебо. аввал ҷониби шаршара меравем ва сипас ба соҳили кул бармегардем. инҷо бояд биёед ва ба чашми сар табиати зебову афсонкорро бубинед. агарчи роҳ танг асту каме ноҳамвор, вале воситаи нақлиёт аз ҷумла мошини мо ки ҳамаҷогард аст бемушкил ҳаракат мекунад. аз даромадгоҳи мавзеи Искандаркул то шаршараи машҳури он хеле роҳ аст ва ҳатто то охир роҳи автомигард вуҷуд надорад. барои то шаршара расидан хеле роҳи дигарро бояд пиёда тай намуд. яъне то ҳамин нуқта
воситаи нақлиёт меояд. Акнун моро зарур аст идомаи раҳро пиёда равем. пиёда шудему ҳеҷ қарор намегирем. инҷо ба ҳар тараф назарафканӣ танҳо зебоиро мебинӣ. агарчи баъзе дарахту буттаҳо дар фасли зимистон сабз нестанд, вале диққатҷалбкунанда. дар ин баробар шилдирости дарёву чаҳчаҳи паррандаҳо гӯшҳоро навозиш мекунанду ба рӯҳу равони кас ҳузуру ҳаловат мебахшанд. ҷойгиршавии харсангҳо дар маҷрои дарё ва сари ҳар қадам ки болояшон пой гузошта мегузарӣ аз мӯъҷизаҳои дигари табиат аст ки бо дидан кас ангушти ҳайрат мегазад. бубинед, воқеан инҷо зебост. ҳатто кас лол мемонад. ҳатман кӯшиш кунед боре ҳам бошад дар фасли зимистон ба мавзеи Искандаркул биёед, зеро як ҳаловати хубу хотирмон мебардоред. дар воқеъ тасвири чунин зебоӣ мушкил аст. махсусан дар зимистон ки ду тарафи шаршараро яхчаҳои овезон оро додаанд. ин ҳолат чунин ба назар мерасад ки гӯё нафаре онро сохта бошад ё эҷоди рассоми бомаҳорат пешорӯи мост. вале на, ин ҳамаро табиат ба вуҷуд овардааст. ҳамин аст маънии табиати мӯъҷизаофари ватани азизамон тоҷикистон. боз ҳам ҳолати дар поёнтар ба вуқӯъ омада такрор ёфт. бо назардошти рӯз аз нисф гузаштан ҳамсафаронамонро маҷбур сохта ҷониби кул раҳсипор шудем. яъне ҳеҷ намехостанд ки аз иҳотаи чунин зебоии нотакрор берун шаванд. акнун ҷониби кул меравем. ҳамин тариқ қадқади дарё аз тамошои зебоиҳо сер намекардем. наворбардорон ҳар лаҳза боз истода мехостанд бо истифода аз фурсат ин ҳамаро ҳарчи бештар навор гиранд. боз ҳам худ ба худ ҳамон нидои ҳайратзадагӣ бадоҳатан ба забон меояд. вау, ана зебоиву мана зебоӣ. акнун тасаввур кунед, агар дар ҷои мо шумо бинандагони азиз бошед, чӣ мегӯед? сухан лол мемонаду қалам оҷиз. бале, ҳамин аст Искандаркули доманадору овозадор ки шабеҳаш дар ҷаҳон вуҷуд надорад.
اینجا ساحل اسکندرکول است. آب و هوا بسیار فارم و گواراست. طبیعت باشد به مثل زیبا. ببینید بالای کول مرغابی ها شنا میکنند. قسما بالای کول را همچنین یخ پوشانیده است. در عموم موضع اسکندرکول یکی از زیباترین و دقت جلب کننده ترین موضع ها در روی عالم است. شاید چنین مرغابی را اکثر نفران ندیده باشند. شخصا ما باری اول دیدیم. زیبایی دیگر دارد و با شنا کردنشان در کنار یخ عجب منظره تسخیرساز به وجود آمده است. حق است و راست که اسکندرکول یکی از زیباترین کولهای نه تنها تاجیکستان بلکه جهان می باشد که در دامن کوههای فان در بلندی تقریباً 2195 متر از سطح بحر قرار دارد. در زمستان این کول به یک گوشه عجیب تبدیل می یابد و حدود را آرامی فراگیر می شود. زمستان در موضع اسکندرکول وقتی است که خصوصیت‌های خاص دارد. وقتی برف، کوه‌ها و جنگل‌های اطراف کول را می‌پوشاند، منظره عجیب ایجاد می‌گردد. آب کول که عادتاً آرام و شفاف است، خنک و تیره گشته در خود کوه‌های برفپوش را تجسم می‌کند. کول قسماً یخبسته رمزی زیبایی زمستان میباشد. حالا در این منطقه هوا تازه و تراوت بخش است. حرارت در موسم زمستان میتواند خیلی پست باشد. خاصتا در شب تا 15-20 درجه خنک میشده است. اما روزانه آرام و گوارا با وجود سرما تا 5-6 درجه باقی مانده. منظره زمستانه اسکندرکول در یک جایگی با کوههای برفی و آبهای یخبسته برای سیاحت کردن در تنهایی و خاموشی شرایط مساعد را ایجاد میکند. مخصوصاً برای آنهایی که جای آرامی را در طبیعت میجویند. در مسافه نه چندان دور از اسکندرکول کولی دیگری نسبتاً خرد با نام کول موران وجود دارد. ما هم می رویم و می بینیم که کول مذکور در کدام حالت است. انا این است کول موران. در قیاس با اسکندرکول بالای کول موران را پورا یخ پوشانیده است و یک منظره زیبا و دقت جلب کننده به وجود آمده است. پورا یخپوش گردیدن کول موران از آن دلالت می دهد که آب آن نسبت به آب اسکندرکول آرامتر است. در موضع اسکندرکول گوناگونی ناتکرار طبیعت را مشاهده کردن ممکن است. тамошобинони иззатманд, саёҳати экологии мо идома дорад ва айни замон аз назди кӯли морон
бо даъвати роҳбаладон ба деҳаи Саратоғ ки тақрибан аз инҷо 5 километр роҳ аст меравем ва он ҷоро мебинем ки табиат чӣ гуна аст. ҳатман бо мо бимонед ва бубинед ки тавре гуфтем мо чиро мебинем. дар болотар аз искандаркул мавзеи панҷчашма вуҷуд дорад. ин мавзе ба он хотир панҷчашма номгузорӣ шудааст ки аз зери санг аз 5 нуқта об фаввора зада мебарояд. оби чашмаҳо гарм аст ва аз ин сабаб ҳеҷ гӯшаи он ях накардааст, бо вуҷуди он ки об аз ин ҷо то ба искандаркул меравад. ҳолон ки дар ин шабу рӯз ҳарорати ҳаво дар мавзе аз 5 то 20 дараҷа сард мешудааст. роҳ пеш мегирем ҷониби Саратоғ. тамоми роҳро ҳам метавон бо ҳама гуна воситаи нақлиёт ҳаракат намуд. ягон монеа вуҷуд надорад. дар роҳ селаи капку дигар паррандаҳо ва ҳайвонҳои ваҳширо вохӯрдем. ҳарчанд фурсати наворбардорӣ нашуд, аммо воқеист. ҳамин тариқ то Саратоғ омадем ва ин ҷо табиати тамоман дигаргунаро дарёфтем. зимистони Саратоғ дар Тоҷикистон замони махсус ва зебоест ки табиати минтақа ба як ҳолати аҷиб табдил меёбад. Саратоғ як деҳаи хурд дар Тоҷикистон аст ки дар паҳлӯи кӯҳҳо ва минтақаи дорои табиати басо зебо ҷойгир мебошад. ин ҷо зимистон аксаран бо барфрезӣ сипарӣ мешавад. заминро бештар аз 30 сантиметр барф рӯйпӯш кардааст. қуллаҳои кӯҳ ва водиҳоро қабои сафеди барф пурра фаро гирифтааст. зимистон дар Саратоғ ҳаво тоза ва тароватнок мешавад, ки хушоянд мебошад. мардуми деҳаи Саратоғ зиндагии аҳлона ва гуворо доранд. дар деҳаи мо 320 нафар аҳолӣ сад хоҷагӣ. мо фаъолияти сайёҳия аз соли 2003 инҷониб фаъолият карда кор кардем. 2003 саркардагӣ мо навак сар карда будем. нисбати меҳмонхонаҳо дар мо камакак танқисӣ буд. баъд мо сол аз сол ки сайёҳо зиёд шудан гирифтаанд, баъд мо меҳмонхонаҳои замонавӣ кардем. то инҷониб хай фаъолият кардем. сайёҳо бо камтар зиёд шуда истодаанд, барое ки мо хизматрасони мо бисёр хуб аст. ҳозир худаш ки вақту соат шудааст, ҳама чиз хизматрасонӣ, мисол фаъолият, беҳбудии зиндагӣ, беҳбудии диёр. сокинон барои қабули меҳмонону сайёҳон шароити хубро фароҳам овардаанд ва имкониятҳои табиии сайёҳиро самаранок истифода мебаранд. меҳмонхонаҳои хурд ё ҳостелҳо таъсис доданду дар доираи фарҳанги анъанавии маҳаллӣ дар мавсими зимистон ҳам бо тайёр кардани хӯрокҳои гуногун хотири меҳмонону сайёҳонро шод мегардонанд. мо ҳам аз меҳмоннавозии тоҷиконаи сокинони Саратоғ баҳравар гаштем. ҳозир дар деҳаи мо Саратоғ 3 та меҳмонхона фаъолият карда истодааст. хай нисбати пештара ҳозир камтар замонавӣ кардем мо ки ҳамин меҳмонҳо ба ягон танқисӣ нашавад, ягон камбудӣ нашавад. мо ҳам мехоҳем ки дар мо камбудӣ танқисӣ нашавад, ага сайёҳо бо бисёртар омадан мегирад. инам пешравии мост. зимистон ва нисбати тобистон нею хай бо камтар мебиён. тамоми шароиташ ҳаст. оби гарм, оби хунук, мисол хонаҳо гарм,
از حسابی گرمکنی خانه ها همه شرایط های داریم. خیلی تا حاضر با سیاحان یگان تنقیسی هم نشده سو، از ما یگان کمبودی هم نشده سو. ما میخواهیم که با همین هم زمستان و تابستان و مثال بهار با خدمت کنیم که همین سال به سال زیاد شده آمدن گیرن. بالاتر استراحتگاه‌ها تأسیس دادند و با اطلاع مسئولان در فصل زمستان هم فعال میباشند. از قشلاق بیرون یک تا وای ساختگی مهمانخانه، اکو مهمانخانه زمانوی وای هم چیزش درونش با مثال همین حاجت خانهش، مثال جای دوشش، مثال هر یک خانه خودش دو تایی یک تایی جای خوب دارد. شرایطش شرایطی بسیار خوب، یگان استراحتگاه یگان کمبودی ندارد. اگرچه استراحتگاه‌ها از دهه 2 کیلومتر دورند، ولی همصحبت ما توصیه داد که تا آنجا پیاده رویم. با وجود راه اتومبیلگرد وجود داشتند. طبیعت زمستان دیگر، بهار دیگر، تابستان دیگر. حاضر شرایطی که شما آمدید این شرایط زمستان بسیاری سیاح هستند که همین برف و منامیخ کوه و منامی چیزای بسیار دوست می‌دارن. اگر شما حاضر پیاده روید، اگر کوه‌های بینید برف سفید، چخل بزیب، خوشرو، زمین‌های بینید چخل سفید، راه قشلاق نگاه کنید چخل تازه، باد و هواش تازه، میتونید تماشا کنید، این بهره برید، استفاده برید. اکنون پیاده شدیم و از هوای تازه فارم حضور و حلاوت میبریم. اینجا انجام دادن سیاحت پیاده‌گردی از منفعت خالی نیست. سیرهای پیاده‌گردی در دامن کوه‌ها و کنار درخت و بوته‌های گوناگون، از جمله درختان همیشه سبز، روحیه کس را بالیده و خاطر را شاد می‌گرداند. مخصوصاً بالای برف قدم زدن. پیره‌ها، کوه‌ها، درخت و بوته و برف خوابیده بالای زمین با هم توأم گردیده، حالت حیرت انگیز و مفتون کننده به وجود آمده است. سیرکنان به موضع استراحتی مورد نظر رسیدیم. اینجا مهمانخانه یا هاستل های زمانوی بنیاد شده‌اند. خلاصه زمستان در سرطاق زمانی بوده است که طبیعت دیگرگونی بزرگ و قدرتمندی خود را نشان می‌دهد. جای است بهترین برای آنهایی که می‌خواهند از آرامی طبیعت زمستانه استراحت فعال داشته باشند و از حیات دهات بهره برند. тамошобинони иззатманди телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ҳамин нуқтае ки мо айни замон қарор дорем қисми охири деҳаи саратоғ мебошад ва агар мо ба ҷониби чап роҳамонро идома диҳем, рафта ба мавзеи аловиддин мерасем. агар рост равем, ин дара моро ба кӯли калони шаҳри панҷакент мебарад. поёнтар як дараи нисбатан калонтари дигар ҷониби рост ҷудо мешавад ва сокинони маҳаллӣ мегӯянд ки ин дара рафта ба дараи қаратоғи минтақаи ҳисор пайваст мешавад. ва инак шом ҳам фаро расид. дар ҳамин ҷо ба барномаи экотуризм ҳусни анҷом мебахшем ва ба шумо саодати зиндагиро таманно